салом тамошобинони азиз, нашри навбатии барномаи ҳарбии сиёсии ҳомиёни тоҷикистон аст. пешниҳоди шумо аз маркази матбуоти вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон. машғулиятҳои таълимии хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ду давраро дар бар гирифта, дарсу таълимоти низомӣ пешбинӣ гардида ба ҳар як даври омӯзишро афсарону сарбозон ба таври назариявӣ ва ҳам амалан аз худ менамоянд. махсусан машғулиятҳои амалии ҳайати шахсӣ дар машқгоҳҳои низомӣ ва пойгоҳу марказҳои таълимӣ ташкилу ба роҳ монда мешавад. шарҳи мавзӯъ дар нахустгузориши барнома. машғулиятҳои таълимии хизматчиёни ҳарбӣ дар сатҳи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат асосан ду давраро дар бар гирифта, он дар ҳар як даври омӯзиш бо ҷалби хизматчиёни ҳарбӣ ҳамаи сатҳу зинаҳо ба таври назариявӣ ва амалан бо роҳу усулҳои гуногуни таълимиву тактикӣ ва ҳам таҷрибавӣ ташкилу ба роҳ монда мешавад. дар қисму воҳидҳои низомӣ ва дигар ҷузъу томи артиши миллӣ афсарону сарбозон фанҳои таълимӣ ба машғулиятҳо пешбинӣ гардидаро вобаста ба таъиноти нави қушуни хеш ва мувофиқ ба ихтисосҳои низомӣ аз худ намуда сатҳи донишу малакаи касбии худро аз ҳама ҷиҳат такмил медиҳанд ва ҳамчун маҳаки асосии фаъолияти худ омодагии ҷангиро дар сатҳи баланднигоҳ медоранд. ин нукта қобили зикр аст ки барои дар сатҳи баланд ташкилу роҳандозӣ намудани ҳамаи даври машғулиятҳои таълимӣ дар пойгоҳи қисму воҳидҳои ҳарбӣ шароити мусоиди таълиму тарбия фароҳам оварда шудааст ки ҳайати шахсӣ имкон доранд дарсу таълимоти низомии худро ба таври назариявӣ ва мувофиқ ба талаботу меъёрҳои пешбинӣ гардида аз худ намоянд. машғулиятҳои амалии таълимии низомӣ ки асоси давраҳои омӯзиширо ташкил медиҳад, он дар ҳудуди ҳамаи гарнизонҳои ҷумҳурӣ дар пойгоҳи машқгоҳу марказҳои таълимӣ бо омӯзишу корбарӣ аз силоҳҳои ҷангӣ ва техникаву мошинҳои ҳарбӣ роҳандозӣ карда мешавад. аз ин ҷост ки зимни ташкилу баргузории машқҳои мукаммали низомӣ, тамринҳои махсусу амалиёти стратегӣ ва батальёни тактикӣ хизматчиёни ҳарбӣ аз силоҳҳои штатии худ ва бо истифода аз танку тӯб, мошинҳои махсус ва дигар техникаҳои вазнини ҳарбие ки дар артиши ҷавони тоҷикистон мавҷуд аст, тирпаронии таълимиву ҷангӣ доир менамоянд. машқҳои батальёни тактикӣ ки дар доираи машғулиятҳои амалии таълимӣ даври якуми омӯзиш дар машқгоҳи ҳарбии фахрободи гарнизони хатлон бо ҷалби ҷузъу томи бригадаи ҳамлаовари десантии қушунҳои зудамали қувваҳои мусаллаҳ доир гардид. зимни ҷараёни он ҳайати шахсии иштирокчиёни машқҳо бо коркарди маълумотҳои разведкавӣ ба даст омада ва қабули қарори дахлдор аз ҷониби ҳайати фармондеҳӣ ба иҷрои вазифаҳои ҷангии худ шурӯъ намуданд. дар ин машқҳо ҳар як мавзеи шартии душманро ҳайати шахсӣ ширкат дошта вобаста ба маҳал ва хусусияти ҷойгиршавиаш мавриди оташ қарор дода бо роҳу воситаҳои гуногун кӯшиш мекарданд ки вазифаҳои вобасташударо сарбаландона иҷро намоянд. рафти баргузории машқҳои мазкур аз ҷониби афсарони масъули раёсати қушунҳои зудамал ва ҳайати роҳбарикунандаи ҷузъу томи ин нави қушун бевосита назорат карда шуда барои боз ҳам такмилу тақвият бахшидани омодабошии ҷангии гурӯҳҳо, ҳамоҳангии дурусти батальёнҳо ҳангоми пешбурдани амалиёт ва дигар унсурҳои дар машқҳо амалишаванда ба ширкаткунандагони размоишҳои батальёни тактикӣ маслиҳату дастурҳои мушаххас дода мешуд. имрӯзҳо ки марҳилаи баргузории машғулиятҳои амалии таълимӣ ва дар ин замина ташкилу ба роҳ мондани тамринҳои гуногуни низомӣ дар доираи ҷамъбасту натиҷагирии даври якуми омӯзиш дар қувваҳои мусаллаҳ ҷараён дорад, вобаста ба фаъолият ва ҳолати истифодабарии машқгоҳҳои низомӣ ва пойгоҳу марказҳои таълимӣ дар ҳудуди гарнизонҳои ҷумҳурӣ қайд кардан зарур аст ки дар ҳоли ҳозир тамрингоҳҳои ҳарбмайдон, ҳомиён, фахробод, сумбула,
و تاج محل گارنیزون ختلان برای تشکیل و برگزاری همه گونه مشق‌های مشترک وسیع نظامی و مشغولیت‌های عملی تعلیمی و تکتیکی آماده میباشد. برای مشق و رزمایش‌های وسیع نظامی قسم و واحدهای نوع قشون‌ها در حدود ناحیه‌های لخش، رشت و منطقه رامیت شهر وحدت نیز مشقگاه‌های معاصر حربی با تشکیل زمینه‌های خوب مادی تکنیکی همروزه مورد بهره برداری هیئت شخصی قرار دارند. همینطور در حدود گارنیزون سوق مشقگاه‌های چاروقدران و نورافشان و در منطقه‌های گوناگون ولایت مختار کوهستان بدخشان باشد. تمرینگاه‌های حربی جلوندی، تم، شیتخرب و دیگر پایگاه و مرکزهای تعلیمی عمل می‌کنند که چون هر وقت افسران و سربازان این گارنیزون‌ها دور نوبتی آموزشی را نیز مرحله به مرحله با شرکت در مشغولیت‌های عملی تعلیمی و تشکیل مشق‌های گوناگون مقیاس نظامی جنبست و نتیجه گیری می‌نمایند. баъди пурра ба анҷом расонидани бахши барномаҳои таълимии ҷанговарони ҷавон ва омӯзишу азбар кардани зинаҳои нахустини хизмати ҳарбӣ наваскарон ҳамчун сарбозони комилҳуқуқи артиши миллӣ баҳри садоқат ба халқу ватан савганди ҳарбӣ ёд менамоянд. гузориши навбатии барнома аз ҷараёни маросими савгандиёткунии наваскарон дар яке аз марказҳои таълимӣ қушунҳои хушкигарди қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон омода гардидааст. мутаваҷҷеҳ бошед. این گروه نوازکارانی در صف بوده امروز در یکی از مرکزهای تعلیمی قشونهای خشکیگرد قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان خدمت حتمی حربی خود را طبق دعوت پیش برده ایستادند. دوام بیش از یک ماه خدمت نوازکاری خود در این قسم نظامی آنها معیارهای آیین‌ناموی و دیگر عهده‌داری‌های حربی را از خود کرده برای یاد نمودن سوگند حربی آماده شدند. اکنون سوگند حربی یاد میکنند تا که به حیث سربازان کامل حقوق ارتش ملی تمامی وظیفه و عهده‌داری‌های حربی و خدمتی خود را مستقلانه اجرا نمایند. مراسم سوگندیادکنی آنها در اساس مقررات آیین‌نامه سفرهای قواهای مسلح مملکت با درآوردن بیرق جنگی و صدا دادن سرود ملی آغاز گردید. زنده باش ای وطن تاجیکستانی آزاد ما. ضمناً هر یک نوازکار در نزد مسئولین راهبری کننده نوع قشون خویش افسران قسم حربی و پدر و مادران سوگند یاد نموده قول دادند که سرباز صادق و با شرف وطن باقی مانده نه تنها دوام خدمت بلکه تمام عمر بهر تامین ثبات و امنیت کشور کوشش میکنند. زیرا حفظ و حمایت دولت و تامین امنیت مردم همیشه وظیفه شهروند خصوصا جوانان باننگوار و محافظان آن می باشد. آیین‌نامه‌های حربی امرهای فرماندهان سرداران را به چون چرا اجرا میکنند. این جوانان نیز محض با درک همین رسالت فرزندی امروز خدمت حربی را اختیار نمودند و مسئولیت دفاع مرز و بومی وطن را پیشه نمودند. بر وطن صادقانه خدمت میکنم. نوازکاران صداقت و صمیمیت خود را زیر بیرق جنگی قسم حربی با بیان عباره بسا هم پر افتخار خدمت صادقانه به خلق و وطن نشان داده با شرف خواندن به سرفرمانده عالی قواهای مسلح اظهار داشتند که در این راه پرشرف و مایه افتخار و سرفرازی قدم‌های استوار می‌گذارند و خدمت مسئولیتناک نظامی را سربلندانه پیش می‌برند. با سرفرماندهی عالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت مادر وطن خدمت میکنیم. فخر آزاد میکنم که همچون سرباز قطاری در صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان ادای خدمت نموده ایستاده‌اند. چگونه که اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت در هر برآمدهای خود تاکید میکنند خدمت کردن به وطن این شرف و در عین زمان وظیفه مقدس هر یک جوان باننگ و باناموس میباشد. وطن هیچگاه فرزندان متین و شجاع و دلیر خود را فراموش نمیکند. سپس هیئت راهبری کننده نمایندگان بخش ساحه‌های گوناگون جامعه و والدان و نزدیکان سربازان این گروه فرزندان دلیر و قهرمان وطن را به مناسبت قبول سوگند حربی صمیمانه تبریک و مبارکباد نموده تاکید داشتند
ки маҳз бо шарофати садоқату ҷасорати касбӣ, фидокорӣву ҷонисторӣ ва хизматҳои шабонарӯзии хизматчиёни ҳарбӣ дар сарзамини поки ниёгонамон сулҳу субот пойдор аст ва имрӯз ҷомеаи кишвар зиндагии осоишта доранд. ва наваскарон дар ҷодаи хизмати модар ватан барори комёбиҳо ва муваффақиятҳои беназиро орзумандам. ҳамаи хизматчиёни ҳарбӣ ки имрӯз баробари ман савганд ёд карданд табрик мекунам ва мегӯям ки ватанро мардонавор ва моҳирона мудофиа мекунем. вақте ки ҳар як сарбоз савганди ҳарбӣ яъне ки қасам ёд мекунад, дар худ як ҳисси ватандӯстӣ дар ӯ яъне ки бедор мешавад. дар назди хешу пайвандон ва дар назди халқу миллати худ ман ваъда медиҳам ки содиқонаю орифона ба халқу ватани худ доимо адои хизмат мекунам. ҷараёни чорабиниро ҳамзамон як гурӯҳи сарбозони қисми ҳарбӣ бо ташкили машқҳои танбатан ки баёнгари ҷасуриву далерӣ ва омодагии доимии онҳо баҳри ҳимояи марзу буми ватан аст, боз ҳам рангину хотирмон гардониданд. ҳамин тавр ҷамъомади тантанавии қабули савганди ҳарбӣ аз ҷониби гурӯҳи наваскарони даъвати баҳори соли равон дар ин қисми низомии вазорати мудофиа бо гузашти низомии ҳайати шахсӣ ва таҳти навои оҳангу таронаҳои аҳли ҳунар ба поён расид. масъулини донишкадаи ҳарбӣ вазорати мудофиаи мамлакат дар доираи нақшачорабиниҳои илмии хеш пайваста бо иштироки курсантон аз муассисаҳои олии низомии кишвар конференсияву озмунҳои ҷумҳуриявиро ташкилу роҳандозӣ менамоянд ки мақсад аз он баландбардоштани сатҳи дониш ва малакаи таълимгирандагон мебошад. шарҳи мавзӯъ дар гузориши навбатии барнома. дар доираи амалинамоии нақшачорабиниҳои илмӣ дар соли 2022 бо ташаббуси масъулини донишкадаи ҳарбӣ вазорати мудофиа дар пойгоҳи ин муассисаи олии низомии кишвар озмуни ҷумҳуриявии илмӣ назариявӣ ва амалӣ таҳти унвони тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм баргузор гардид ки дар он курсантони донишкадаи ҳарбӣ вазорати мудофиа, мактаби олии кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва донишкадаи олии сарҳадӣ иштирок доштанд. озмуни курсантони муассисаҳои таълимии олии ҳарбии ҷумҳурӣ ки дар заминаи низомномаи озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат бо мақсади самаранокии чораҳои афзалият дошта дар роҳи илм, рушди тафаккури техникӣ, технологияи муосир, васеъ намудани ҷаҳонбинии илмиву иттилоотӣ ва пайвасти илм ба истеҳсолот ташкилу ба роҳ монда шуд. он байни курсантон аз рӯи номинатсияҳои пешбинишуда дар самти аслиҳа ва тирандозӣ, тактикӣ, ҷамъияти гуманитарӣ, сиёсӣ тарбиявӣ, сатҳи донистани забонҳои хориҷӣ, тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ҷараён гирифт. дури охири парвозки 3800 метр вазни милтиқимергани нишонгираки оптикӣ. номинатсияҳои аслиҳа ва тирандозӣ, самти тактикӣ, тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ки бевосита ба фаъолияти касбӣ вазифавӣ афсарони ҷавон нигаронӣ дошта буд. дар номинатсияҳои мазкур донишандозони муассисаҳои олии низомии кишвар ҳамчун афсарони касбии оянда доир ба сохт, таркиб ва хислатҳои ҷангии силоҳҳои дастии оташфишон, воситаҳои алоқаи замонавӣ, тактика ва роҳу усулҳои навбанави ҷангӣ донишу маҳорати баланд нишон доданд. ҳамин тавр зимни баргузории ҳар як номинатсияи озмун ҳайати курсантони ҷалб гардида ба он иштироки фаъолона намуда интизоми ҳарбӣ ва талаботи оинномаҳои қувваҳои мусаллаҳро аввалин дараҷа риоя мекарданд ва кӯшиш менамуданд бо ҳозирҷавобию муаррифии сатҳи баланди дониши хеш номи пуршарафи афсариро пос доранд ва бо заҳмату талошҳои пайгирона муваффақу дастболо гарданд.
умуман қайд кардан ба маврид аст ки низомномаи озмун 8 талабот ва 20 шартро дар бар гирифта баҳогузории онро ҳайати комиссияи таъсис дода шуда аз ҳисоби афсарон омӯзгорони ин мактабҳои олии низомӣ бар уҳда доштанд ки пас аз пурра ҷамъбасту натиҷагирӣ намудани марҳилаҳои баргузории озмуни навбатӣ роҳбарияти донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиа иштирокчиёни фаъоли онро қадрдонӣ намуданд. таҳкими қонунияту интизоми ҳарбӣ, тартиботи ҳуқуқӣ ва мубориза бар зидди ҷинояткорӣ дар қувваҳои мусаллаҳ яке аз масъалаҳои муҳим ба ҳисоб рафта ҷиҳати пешгирии сатҳи содиршавии қонуншиканиҳо дар байни хизматчиёни ҳарбӣ пайваста аз ҷониби масъулини мақомоти прокурорӣ чорабиниҳои гуногун ташкилу бароҳ монда мешавад. шарҳи мавзӯи навбатӣ. масъулини мақомоти прокуратураи ҳарбӣ ҳамчун ниҳоди назоратии фаъолияти хизматчиёни низомӣ ва иҷрои дақиқи қонуну тартиботи ҳуқуқӣ дар баробари ташкили чорабиниву машваратҳои гуногуни корӣ ва ҷаласаву шӯрои ҳамоҳангсоз ҳамчунин пайваста бо ҳайати шахсии қисмҳои ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ ва дигар сохторҳои низомии кишвар суҳбату вохӯрӣ доир намуда зимни он ташаккул додани донишҳои ҳарбии сиёсӣ тарбияи ҳайати шахсӣ дар рӯҳияи худогоҳиву хештаншиносӣ баландбардоштани маърифати ҳуқуқӣ мустаҳкам намудани интизоми ҳарбии ҳайати шахсӣ ва дигар масъалаҳои мубрами рӯзро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор медиҳанд. зимни ташкилу баргузории чунин чорабиниҳо бо ҷалби хизматчиёни ҳарбӣ дар қисму воҳидҳои низомӣ ва дигар ҷузу томҳои ҳарбӣ таъкид карда мешавад ки дар раванди таҳким бахшидани пояҳои давлатдории миллӣ ва дар ин замина ҳифзи дастовардҳои соҳибистиқлолӣ ва баҳри суботу оромии тоҷикистони азиз ҳамеша иттифоқ ва ҳамфикру ҳаммаром бошанд. қобили қайд аст ки самти дигари фаъолияти босамари мақомоти мазкур ин дар доираи ҳамкориҳо бо комендатураҳои ҳарбии гарнизонҳои ҷумҳурӣ ва нозирони бозрасии ҳарбии автомобилӣ ташкил ва гузаронидани реди муштарак мебошад ки дар рафти он риоя накардани қоидаи ҳаракат дар роҳ аз ҷониби ронандаҳои автомобилҳои ҳарбӣ надоштани ҳуҷҷатҳои зарурии техникӣ ва дигар норасоиҳои вобаста ба он аз ҷониби кормандони мақомоти прокуратураи ҳарбӣ ошкору бартараф карда мешавад. дар рафти реди навбатӣ ки дар кӯчаву хиёбонҳо ва ҷойҳои ҷамъиятии шаҳри душанбе доир гардид зимни он чанде аз қоидавайронкунӣ дар самти зикр гардида ва вобаста ба тартиби дуруст пӯшидани сару либоси низомӣ ошкор ва чораандешӣ карда шуд. маҳз ташкил ва гузаронидани чунин чорабиниҳои назоративу фаҳмондадиҳӣ боис гаштааст ки солҳои охир сатҳи содиршавии ҷинояткориву рафторҳои ғайриоинномавӣ дар сафи артиши миллӣ коҳиш ёфта интизоми ҳайати шахсӣ ва сифати хизмати ҳарбӣ боз ҳам беҳтар гардидааст. бо арзи сипосу эҳтиром ва арҷгузорӣ ба хизматҳои фарзандони муҳофизи ватан ки паҳлӯ ба паҳлӯи ҳамдигар дар дифои ин марзу бум истоданд барномаи навбатии ҳомиёни тоҷикистон ба поён мерасад. оромии кишвар ва осудагии хотири шумо ҳамватанони азиз мароми ҳамешагии мо. хайр то барномаҳои баъдӣ шоду пирӯз бимонед.